дар оғози асри 21 таҳсилоти олӣ бо даъвоҳои нав ва зарурати мутобиқшавӣ ба ҷаҳони рақамӣ рӯбарӯ шуд. Яке аз самтҳои муҳим ва стратегӣ дар ин раванд омӯзиши фанни интеллекти сунъӣ мебошад, ки на танҳо як ихтисоси нав, балки як парадигмаи комилан тоза дар низоми таълим аст. дар фазои илмӣ ва академияи Тоҷикистон низ дар солҳои охир иқдомҳои муҳим барои ворид намудани ин фан ба раванди таълимӣ анҷом шуданд. донишгоҳи технологияи Тоҷикистон яке аз аввалин муассисаҳоест, ки омода кардани мутахассисонро дар соҳаи зеҳни сунъӣ ба роҳ мондааст. ин раванд танҳо омӯзиши фанни нав нест, он як ҷаҳиши куллӣ дар методикаи таълим, равоншиносии омӯзиш ва тарзи муносибат бо донишҷӯён аст. барномаи навбатии усули тадрис омӯзиши зеҳни сунъӣ дар донишгоҳи технологияи Тоҷикистонро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, чӣ гунагии раванди таълимро пайгирӣ мекунад. омӯзиши зеҳни сунъӣ ин омӯзиши оянда аст, ки на фақат бо принсипҳои классикии таълим мувофиқ, балки ба равишҳои инноватсионӣ, ахлоқи рақамӣ ва муҳити нави омӯзиш ниёз дорад. аз ҳамин лиҳоз масъалаи омӯзиши босамари AI дар Тоҷикистон танҳо мушкили фанниву технологӣ нест, балки масъалаи педагогӣ, равонӣ ва стратегии миллист. яке аз равишҳои асосие, ки дар таълими фанҳои зеҳни сунъӣ мавриди истифода қарор мегирад, усулҳои таълимӣ фаъол мебошад. дар факултети технологияҳои иттилоотӣ ва интеллекти сунъии донишгоҳи технологияи Тоҷикистон ин усулҳо бо самар истифода мешаванд. зеҳни сунъӣ дар шароити имрӯза яке аз падидаҳои нав ба шумор рафта дар тамоми фаъолияти соҳаи инсон мавриди истифода қарор дода шудааст. стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2040 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2022 қабул гардид. мақсади асосии стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин дар амал татбиқ намудани ҳадафи чоруми стратегӣ, яъне саноатикунонӣ бо суръат ба шумор меравад. пас аз қабул гардидани стратегияи зеҳни сунъӣ, муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтанд, ки ихтисосҳо вобаста ба зеҳни сунъиро мавриди истифода қарор диҳанд ва мутахассисонро дар ин самт тайёр намоянд. донишгоҳи технологияи Тоҷикистон низ дар ин ҳошия факултети технологияи иттилоотӣ ва интеллекти сунъиро таъсис дод, ки дар он 3 кафедра фаъолият карда истодааст. аз ин 3 кафедра 2 кафедра тахассусӣ ба шумор меравад. хоб дар кафедраҳои мазкур 9 ихтисос вобаста ба технологияи иттилоотӣ ва интеллекти сунъӣ фаъолият карда, аз рӯи 9 ихтисос мутахассисон тайёр карда шуда истодааст. аз он ҷумла технологияи ва низоми иттилоотӣ дар иқтисодиёт, системаҳои компютерӣ ва интернет технологияҳо, муҳандисӣ барномаҳои, системаҳои автоматонидашуда, системаи компютеронии бонкӣ ва зеҳни сунъӣ. таҷрибаи таърихӣ нишон медиҳад, ки инсоният бемайлон рушд мекунад ва дар давоми рушди инсоният зарурат ба фаъолияти зеҳнӣ ба вуҷуд меояд. акун фаъолияти зеҳнӣ мо медонем, ки зеҳн ин азалӣ аст. ҳар як шахс фикр мекунад, эҷод мекунад. ҳамаи ҳамин вобаста аст ба зеҳни инсон, зеҳни азалӣ ё ки зеҳни табиӣ мегӯем. вале зеҳни табиӣ вобаста ба рушди ҷомеаи инсонӣ ҳамаи эҳтиёҷоти инсона нисбати истеҳсоли зеҳнӣ, эҷоди зеҳнӣ пурра карда наметавонад. масалан, ҳисобкунӣ. вақте ки мо ҳисоб мегӯем, бо ададҳои аз таҷрибаи мактаби миёна, бо ададҳои хурду миёна ҳар кадоми мо ҳисоб асад карда метавонем. лекин инам як вақтро талаб мекунад. боз дараҷаи дигар ҳамин аст, ки бисёр одамо махфинависӣ мекунанд. дар муносибати байни давлатҳо, дар ташкилотҳои ҳарбӣ ва қудратӣ бисёр фикру хабару ахборотро бояд ки рӯпӯш карда фиристонем. ин криптография мегӯянд. инам як ҷузъи зеҳни сунъӣ аст, ки ба лафзи дигар навишта мешавад, фиристода мешавад, акун вая лафзи ё ки муҳтавои асосии вая муайян кард. инам як ҷузъи зеҳни сунъӣ ҳисоб мешавад, ки
вобаста аз оне ки қобилияти зеҳни инсон имконият дорад не ки вақти зиёда талаб мекунад. Дар ин ҷо зеҳни сунъӣ бо маҷмӯи алгоритмҳо, воситаҳои техникӣ ва таъминоти барномавӣ саҳми арзанда дорад. дар дарсҳо истифодаи васеъи усулҳои лоиҳавӣ, омӯзиши ҳамкорӣ ва моделсозии мушкилоти воқеӣ ба назар мерасад. ин методҳо на танҳо малакаи касбиро ташаккул медиҳанд, балки зеҳни таҳлилӣ ва қобилияти фикрронии интиқодии донишҷӯро низ инкишоф медиҳанд. аз равишҳои анъанавии устод мегӯяду донишҷӯ менависад, тадриҷан гузариш ба моделҳои таълимии интерактивӣ аз ҷумла тарҳҳои муштарак, симулятсияҳои рақамӣ ва истифодаи платформаҳои омӯзиши онлайн ба роҳ монда мешавад. умуман яке аз омилҳои бисёр саҳмгузоранда ва муҳими соҳаи таълим ин истифодабарии усулҳои таълим аст. усулҳои таълим дар давоми тӯлонии рушди худ такмил ёфтанд, мукаммал шуданд, усулҳои нав эҷод карда мешаванд, усулҳои мавҷуда такмил дода мешаванд ва мо ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки аз усулҳои пешқадами таълим истифода барем. яке аз воситаҳои муҳим мо мегӯем ки шунидан кай бувад монанди дидан, ин усулҳои аёнатнокӣ аст. ҳар як синфхонаи мо бо воситаҳои аёнии таълим, масалан проекторҳо, тахтаҳои электронӣ таҷҳизонида шудааст. дар бисёр фанҳое ки ба худи истеҳсолоти саноати зеҳни сунъӣ машғуланд, робототехника, схемотехникаи электронӣ ки ҳар як узви идоракунандаи дастгоҳи зеҳни сунъӣ, ин албатта воситаҳои электронӣ ҳастанд ки чипҳо мегӯем, протсессорҳо мегӯем. дар ҳамин соҳаҳо устодони мо ба муҳассилин корҳои озмоишӣ мебаранд, ба онҳо мефаҳмонанд. хоб акн намудҳои корҳои таълимӣ бо донишҷӯён ин лексия аст. якум лексия. акн дар лексия шаклҳои худаш мавҷуд аст. лексия ҳамчун лексия ки маълумоти иловагӣ метавонем. лексия аст, лексия диспут, лексия муҳокима мегӯянд, муҳокимаронӣ мекунанд, баҳсу мунозира меравад дар ин процесс. лексия намоиш аст. вақте ки муаллим лексия метиҳад, ҷиҳати назариявиро гап мезанад, дар ба воситаи асбобҳои аёнӣ, филмҳо, видео роликҳо ҷиҳати амалӣ ҳамонро ба бачаҳо намоиш метиҳанд. ин мешавад лексия намоиш ки дар соҳаҳои иқтисодии истеҳсолии мо бисёр роли муҳим мебозад, аз он ҷумла дар соҳаи робототехника, соҳаҳое ки дар онҷа бевосита сохтори дастгоҳа дидан дар кор, таъминоти алгоритмии барномавӣ онро дида бошад, истифода мебарад. дар худи дохили лексия воситаҳои таълимӣ, методо, усулҳои таълимӣ ин методҳои эвристикӣ шуда метавонанд, методҳои пурсиши фронталӣ метавонанд, методҳои кор дар гурӯҳ, методҳое ҳастанд ки ин усулҳое ҳастанд ки инҳо кӯмак мерасонанд ки донишҳо амиқ шаванд, таҷрибаҳо, маҳорату малака сайқал ёбад, васеъ шавад. муҳити таълимӣ дар факултети технологияҳои иттилоотӣ ва интеллекти сунъии донишгоҳи технологии тоҷикистон низ дигаргун шудааст. агар дар гузашта дарсҳои компютерӣ танҳо ба муҳосибаву барномасозӣ маҳдуд мешуданд, имрӯз лабораторияҳои виртуалӣ, синфхонаҳои рақамӣ ва симуляторҳои зеҳни сунъӣ ба унсурҳои ҷудонопазири муҳити таълим табдил ёфтанд. ин имконият медиҳад ки донишҷӯён на танҳо нозукиҳои фанниро дарк кунанд, балки малакаи кор бо абзорҳои муосир ва муҳитҳои омӯзиши амиқро низ аз бар намоянд. роҳбари давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифта шуд ки дар заминаи факултети технологияи иттилоотӣ ва зеҳни сунъӣ ихтисоси алоҳида кушода шавад. ин ихтисоси мо 140030101 ин ихтисоси зеҳни сунъӣ аст. ана имсол хурсандиовар аст ки мо қабули сеюми ҳамин ихтисоса амалӣ гардондем. аз рӯи ихтисос акн мутахассиси соҳаи зеҳни сунъӣ тарбия карда шавад, омӯзонида шавад. акн нозукиҳои ин ихтисос аз он иборат аст ки аввал ин ки ин таҷрибаи нав аст. гуфтем ки акн аз як фани алоҳида ки таҳсил мешуд, акн ин ба ихтисоси алоҳида ба вуҷуд меояд. дар инҷа номгӯи фанҳои дигари вобаста ба зеҳни сунъӣ, фанҳои дақиқ ва табиие ки ба зеҳни сунъӣ вобаста ҳастанд, инҳо ба роҳ монда мешаванд
و در اینجا استانداردها و برنامه تعلیمی مکمل علاقه از جانب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان تصدیق گردیدند. ما از آنها استفاده میبریم. زمینه تکنیکی وجود دارد. ما آزمایشگاه مخصوصی ذهن صنعی داریم. در آن بسیار پرثمر درس‌های عملی آزمایشی برده میشوند. در اینجا هم به جهت‌های نظریوی همین اختصاص اهمیت داده می شود، هم به جهت‌های عملی. در کافدرا در فاکولته استادانی با تجربه کار میکنند. استادانی تعلیم میدهند که به واسطه با خودی تکنولوژی برنامه‌سازی برنامه‌سازی صنعتی میگویند، پرامشلن پروگرامیران. این معناش که در همه ساحه‌های بانکی، ساحه تلویزیون، ساحه تاب و نشر من ساحه‌ای نیست که مثل دستپروری ما استادای ما در همونجا سهم نگذاشته باشند. آنها در اداره کنی واسطه‌های تکنیکی، واسطه‌های ذهنی اشتراک میکنند و از آن جمله با محصلین دانشجویان ما هم از جهت‌های عملی و آزمایشی همین مسئله نظریه مسئله درس میدهند و باوری است که این نتیجه خوب خواهد داد. اما آموزش اینتلکت صنعی به در نظر داشت آمادگی روانی دانشجویان و خصوصیت‌های شخصی آنها ثمره بخش نخواهد. فن‌های ذهن صنعی از نگاه کاگنیتیوی خیلی مشکل و پرفشار به حساب می‌روند. آموزگاران ذکر می‌کنند که هنگام درس و یا مشغولیت‌های عملی اکثر وقت احساس فشار روانی، حس ناتوانی یا ترس از خطا در بین دانشجویان به نظر می‌رسد. در چنین شرایط نقش آموزگار فقط انتقال دهنده دانش به یک راهنما و مشاور پسیخولوژی تبدیل می‌یابد. آینده گویم اگر ضرورت پیدا می‌شود نسبت کارکردی داده‌های کلان، از آن جمله جستجوی داده‌های کلان که مثلا شبکه‌های اینترنتی دیگر واسطه‌های انتقال ضرورت به وجود می‌آورند که در نگاهداری انتقال و کارکردی معلومات ما تکنولوژی نو رو، تکنولوژی ذهن صنعی رو استفاده بریم. سالهای 60 عصر گذشته ضرورت به آن پیدا شد که اکنون علم باید به ساحه آموزش ذهن صنعی همچون علمی مکمل، علمی مقصدناک، علمی نظریوی و عملی فعالیت کند و از همین سالها خودی مفهوم ذهن صنعی پیدا شد. اکنون تعریف دادن ذهن صنعی باید تمام جبهه ها را به نوبت گیرد. برای همین ما میگوییم که ذهن صنعی این یک مجموعه الگوریتم ها، واسطه‌های تکنیکی و تامینات برنامه‌ای میباشد که وظیفه آن در بعضی حالت ها عوض کردن ذهن طبیعی انسان و همین ذهن امکانیت های همین ذهن صنعی را مکمل کرده برای حل مسئله هایی که حاضر سال به سال و 10 ساله به 10 ساله مشکل شده ایستادند برای همین خدمت میکنند. از آن ساحه هایی که ذهن صنعی تا روزهای ما رسیده است، همین ساحه ها را گفتن ممکن است که ترجمه اتوماتیک، ترجمه سینخرونی، جستجوی ذهنی معلومات، مثلا ممکن است که در شبکه‌های اینترنتی با واسطه سرور میگویند یک از کامپیوتری است که تمام علاقه را تامین میکند و میتواند که با گروه آدمان استفاده برنده وارد شدن به ساحه معینی معلومات یا که منع کند یا که اجازه داده شود. اگر کارخانه باشد با گروه های کاری تقسیم میشوند، هر یک گروه کاری اوید به ساحه خودش فعالیت میبرد. بر دیگر ساحه مثلا اقتصادیات باشه، اگر اقتصادیات خواجگی قشلاق خطی کار میکند وای با اقتصاد صنعتی سر کار نمیگیرد. این وظیفه ها را در بسیار جبهه ذهن صنعی اجرا میکنند. اکنون آن چیزایی که امروز روزمره شدند و استفاده میبرند، از آن جمله هم دانشجویان هم کارمندان استفاده میبرند، این یکم که شبکه‌های نیرونی است. بعد این آموزش ماشینی و در نهایت کار الگوریتم‌های ژنتیکی، همین یک جای جمع شده با ما یک بگیم که مفهومی نو، یک رویه نو رو با وجود میارند که در حاضره میگویند که حیات ذهنی. اکنون ممکن تا این وقتا میگفتیم برای ما مهم است ذهن صنعی، البته ذهن صنعی همچون زمینه مهم است، نه که به الگوریتم ها، واسطه‌های تکنیکی و بگیم که تامینات برنامه‌ای فعالیت کردن نمیتونه. این باید که
амалисозии зеҳни сунъӣ ҳатман бо ҳамин воситаҳо иҷро шавад. вақте ки ана се равияро гуфтем, ино мафҳуми навро ба вуҷуд оварданд. ака мо дар бораи ҳаёти зеҳнӣ гап мезанем, яъне ки асбобҳо, ҷисмҳои зиндаи сохта мешаванд ки ака гуфтем ки зеҳнӣ ки ҳастанд, сунъӣ ҳастанд, ине ки ва ё зиндаанд, ки ва ё дар муҳитҳои гуногун ворид мешаванд. масалан соҳаи тиб бошад, ворид мешавад, ҳам намоиш метиҳад узви бадани моро мебинад духтур бе амалиёти ҷарроҳӣ, бе дахолати бевосита. ғайр аз ин бисёр ноқисиҳое ки дар узви бадани одам ба вуҷуд меоянд, ба воситаи идоракунии фосилавӣ, дистансиони управление, метавонад ки бисёр норасоиҳо, ҷиҳатҳои манфии организми моро ислоҳ кунад. ва бо худаш ҳамин хел ворид мешавад ба организми одам, ба тариқи табиӣ бо аз ҷисми одам баромада меравад, ё ки дар ҳамун ҷисми одам вай ҳал шуда меравад, ё ки ба одам ягон зараре чӣ намеояд. як навоварии муҳим дар таълими интеллекти сунъӣ дар Тоҷикистон мутобиқсозии барномаҳои таълимӣ бо стандартҳои байналмилалӣ мебошад. дар айни ҳол барномаи ихтисоси зеҳни сунъӣ дар Донишгоҳи технологии Тоҷикистон ба меъёрҳо ва талаботи барномаҳои академияи хориҷӣ мутобиқ гардонида мешавад. ин имкон медиҳад ки мазмун ва сатҳи фанҳо на танҳо ба шароити дохилӣ, балки ба воқеияти бозори ҷаҳонии меҳнат мутобиқ бошад. дар баробари фанҳои анъанавии барномасозӣ, моделсозӣ ва таҳлили додаҳо, имрӯз дарсҳо ба мавзӯъҳои мисли моделҳои омӯзиши амиқ, этикаи зеҳни сунъӣ низ роҳандозӣ шудаанд. дар Тоҷикистон аз солҳои 80-уми асри гузашта равияи гӯем ки яке аз равияҳои зеҳни сунъӣ шинохтагирии аломатҳо ва матнҳо таҳти роҳбарии Зафар Ҷураевич Усмонов ва профессор Мизроб Ахмедович Исмоилов кор карданд. дар ин ҷо аз шинохтагирии аломатҳо то омадани шинохтагирии мисол ҳарфу калимаҳо, ҳиҷоҳо дигар, ва дар ин ҷо машҳур аст алгоритмҳои таҳлил ва синтези морфологии профессор Исмоилов. ана мо хушбахтем ки мо дастпарварои ҳамин мактаб мебошем ва дар ин ҷабҳа корҳои зиёд иҷро карда шуд. ҳамин равия ном дорад коркарди забони табиӣ. ин равияи муҳими соҳаи зеҳни сунъӣ аст. дар ин ҷо корҳои зиёде карда шуд. масалан аз ҷониби Исмоилова Раъно Мизробовна дар аввалҳои асри нав, асри 21, тарҷумаи ибораҳои англисӣ ба забони тоҷикӣ дар шакли шумора амалӣ гардид. шахсан ман соли 2003 барномаи компютерӣ сохтем барои тарҷумаи ҷумлаҳои содаи хурдакаке ки дар забони тоҷикӣ ҳастанд. ин кор дар соли 2003 анҷом дода шуд. мактаби Зафар Ҷураевич Усмонов ва Мизроб Ахмедович Исмоилов бисёр мактаби мукаммал аст. ба наздикӣ дастпарварои ҳамин мактаб Қосимов Абдунаби ва Худойбердиев Хуршед бисёр мо хушнуд ҳастем аз ин ки рисолаҳои докторӣ ҳимоя карданд дар соҳаи ҳамин зеҳни сунъӣ, кор бо забони табиӣ, ки аз ҳамин фурсат бо истифода мебарем, онҳоро ба ин муносибат муборакбод мегӯем. ин хурсандиовар аст ки ҳамин мактаб боз як ҳаёти нав гирифт, бо як саҳифаи нав дар рушди зеҳни сунъӣ дар Тоҷикистон масалан хоҳад буд. дигар соҳаи тадқиқот дар бораи ба матн табдил додани нутқи инсон ва масалан овознок кардани матни навишташудаи мо. масалан шахсиятҳое ки қобилияти босиравии суст доранд, матне ки дода мешавад ба тариқи овоз ба онҳо пешниҳод карда мешаванд ва ё метавонанд ки маводи заруриро дар шакли нутқи овозӣ қабул кунанд, омӯзанд ва аз худ намоянд. боз ҳамон ҳолати дигар вуҷуд дорад ки дар босираи суст агар хоҳанд ки ариза нависанд ё ки ягон матн нависанд, дар баландгӯяк гап мезананд, сухани худро баён мекунанд. масалан ариза навиштанд дар кор, ҳама аризаро ба вайшон гап мезананд микрофонда, аллакай компютер ина ба
аризаи коғазӣ табдил медиҳад, дар принтер чоп мекунад. Аллакай инам ба онҳо бисёр ёрии калон мешавад, ки мисол аз кӯмаки шахси дигар камтар истифода мебарад. ҳозирана мо гуфтем ки охирон зинаи рушди зеҳни сунъӣ ин аст ҳаёти гуфтем ки сунъӣ, ки ҳам зеҳни сунъиро дар бар мегирад ва тамоми дастовардҳои технологияи иттилоотӣ, худи рақамикунонӣ ва аз он ҷумла зеҳни сунъиро истифода мекунад. афзоиши таваҷҷӯҳ ба мавзӯи ахлоқ ва арзишҳо дар таълими технологияи баланд, махсусан интеллекти сунъӣ, тамоюли қобили мулоҳиза аст. бояд эътироф кард, ки технологияҳои зеҳни сунъӣ на танҳо абзори техникӣ, балки муҳаррики дигаргунсозии иҷтимоиву фарҳангӣ ҳастанд. аз ин рӯ дар таълими AI, тарбияи ҷаҳонбинии ахлоқӣ, ҳисси масъулияти рақамӣ, қобилияти арзёбии хатарҳои иҷтимоии истифодаи технологияи сунъӣ нақши муҳим мебозад. дар заминаи омӯзиши фанҳои мазкур, донишҷӯён на танҳо чӣ гуна кор карданро меомӯзанд, балки чаро ва барои чӣ кор карданро низ баррасӣ мекунанд. ҳама шаклҳои раванди таълим, чӣ дар академия бошад, чӣ дар донишгоҳ бошад, чӣ дар литсейҳо, гимназияҳо бошад, ва ё асосан ба он такя мекунанд, ки донишҷӯ нисбатан омода бошад ба ҳамин ихтисос. яъне ки интихоби касб бояд ки бошуурона ва бомақсадона амалӣ шуда бошад. якум дар ин ҷо мавқеи асосӣ дорад ин донишҳои амиқи фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ. барое ки масалан ана як соҳаи шабакаҳои нейронӣ агар ки гӯем, ё ки гуфтем ки ана алгоритмҳои генетикӣ, ино бевосита ба биология, физиология ва анатомияи одам алоқамандӣ мекунад. соҳаҳое ки масалан сенсорӣ ҳастанд, мисол мегӯем ки босираи компютерӣ, яъне ки ивазкунандаи фаъолияти чашми инсон, соҳаҳои гӯем ки шунавоии инсон, соҳаҳои дигар фаъолияти ҳассосии ҳиссиятҳои инсон, ино талаб мекунанд ана донишҳои фанҳои табиатшиносиро. яъне мо аз химия бояд ки майнаи одам тамоми фаъолиятере ки иҷро мекунад, хурсанд мешавем, маҳзун мешавем, масалан ба ёд мегирем, фаромӯш мекунем, ана чеҳраи муқобил омадагиро аввал мебинем, баъд фикр мекунем, уйла мекунем, баъд мешиносем ки ҳамин одам фалон шахсият. ин тавассути чӣ амалӣ мешавад? тавассути реаксияи химиявие ки дар майнаи инсон ба вуҷуд меояд. ғайри реаксияи химиявӣ дар майнаи инсон дигар ягон ҳодисае ба вуҷуд намеояд. майнаи инсон худаш як нерӯгоҳи хурдака ки барқӣ дорад. яъне ки хосиятҳои электрикии ашёро надонем, зеҳни сунъиро сохтан мушкил мешавад, барои ин ки ин акн бо мафҳуми электрик пайдо мешавад. гуфтем микросхемаҳоро надонем, ино ба электроника маҳсуб ҳастанд. мантиқ бисёр роли калониро бозӣ мекунад. мантиқи математикӣ, мо нисбати омодагии дастпарваро гап мезанем, дохилшавандаам гап мезанем. инҳо бояд ки аз мактаби биёна аллакай дар фаҳмиши муҳассилин дохилшаванда бошад. барои боз як алоҳида фан ё ки лексия ташкил кардан аз биология, ин бо аз ҳудуди барномаи таълимӣ мебарояд. барои ин вақт ҷудо кардан, омӯзгору ҷудо кардан мушкилӣ мекунад. хайр бисёр фанҳои дақиқ асосош дар курси аввал омӯхта мешавад. асосҳои физика, асосҳои фарз кардем математикаи дискретӣ мегӯем ки ана гуфтем ки математикӣ ба ҳамин дохил мешавад. асосҳои математикии зеҳни сунъӣ, мо ҳамин хел фанҳо ҳастанд нисбати ихтисос. хоб математикаи ҳисоббарорӣ ҳаст ки махсус ба ҳамин равия. хулоса ки заминаи донишҳои ҳам фанҳои табиӣ, табиатшиносӣ, ҳам фанҳои дақиқ бисёр ба дохилшавандаи соҳаи ё ки ихтисоси зеҳни сунъӣ муҳим аст. дар мавриди методикаи таълим, омӯзгорони донишгоҳи технологии Тоҷикистон таъкид мекунанд, ки барои фанҳои амалӣ бештар усулҳои лоиҳавӣ ва тадқиқотӣ роҳандозӣ шуданд. омӯзиш дар асоси ҳалли масъалаҳои воқеӣ ва таҳқиқи ҳолатҳои мушаххас ба донишҷӯ имкон медиҳад, ки донишро дар амал татбиқ намоянд. дар мадди аввал
ба андешаи мо он фанҳое ки барои саноатикунонӣ бо суръати кишвар кӯмак мерасонад, мо он фанҳоро бояд дар ҳамин ихтисосҳо ҷорӣ кунем ва мутахассисонро бештар ба ин самт равона намоем. мана имрӯз як фани дар соли ҷорӣ аз ҷониби кафедраҳо як фани нав бо номи технологияи иттилоотии шинохти чеҳра мавриди омӯзиш қарор дода шуд ва ин дар курсҳои якуми ихтисоси зеҳни сунъӣ хонда мешавад. айни ҳол дарсҳои амалие ки дар ихтисосҳои зеҳни сунъӣ ва ихтисосҳои системаи компютерии бонкӣ гузаронида мешавад, дарсҳои амалии онҳо дар корхонаҳо гузаронида мешавад, хусусан дар алиф академия, дар маркази миллии тестӣ, дар назди агентии инноватсия ва технологияви рақамӣ. дарсҳои амаливу озмоишӣ ҳам аз ҳамин усулҳо истифода мебаранд. бештар усули лоиҳа, яъне ки бачаҳо як супориши муайянро тариқи лоиҳа, дар шакли лоиҳа қабул мекунанд, кор мекунанд. кори гурӯҳӣ ҳастанд ки мо дар гурӯҳ ё муҳокима мекунанд, масъалагузорӣ мекунанд, худшон амалӣ мегардонанд худашон, баъд ба марази муҳокимаи муаллим, муҳокимаи дигарон намоиш медиҳанд. дар ин ҷа лоиҳаи инноватсионӣ сохта мешаванд. дар озмунҳо навакӣ озмуни лоиҳаи инноватсионӣ анҷом ёфт дар донишгоҳ. бачаҳои мо иштирок карданд, донишҷӯёни мо. онҳо таҷрибаи хуб нишон доданд ки ана мо аз омӯзиши фалон намуди фан ё ки аз фалон асбобу аёниятҳое ки бо татбиқи зеҳни сунъӣ амалӣ мегарданд намоиш доданд. инчунин истифодаи омӯзиши муштарак ва моделсозии мушкилоти саноатӣ, кор бо додаҳои воқеӣ, ташкили лоиҳаҳои гурӯҳӣ ва таҷрибаомӯзӣ дар марказҳои инноватсионӣ аз самтҳои афзалиятноки методикӣ арзёбӣ мешавад. дар ин замина таҷрибаи омехтаи таълим, яъне истифодаи синфи анъанавӣ бо муҳити рақамӣ ва курсҳои онлайнӣ ба сифати яке аз самтҳои муҳими муосири омӯзиши интеллекти сунъӣ дар Тоҷикистон ҷойгоҳи худро ёфтааст. айни ҳол дар ихтисоси зеҳни сунъӣ се курс қабул шудагӣ аст ки донишҷӯён равияи зеҳни сунъиро тайёр намуда истодаанд. қобили зикр аст ки барои дар амал татбиқ намудани он ҳадафҳое ки дар стратегияи рушди зеҳни сунъӣ гузошта шудааст, инчунин консепсияи ташаккул ва ҳукумати электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, консепсияи иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ мавриди истифода қарор дода шудааст ки он ҳам барои ба пуррагӣ дар амал татбиқ намудани он ҳадафҳое ки дар стратегияи рушди зеҳни сунъӣ оварда шудааст кӯмак мерасонад. қобили зикр аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ солҳои 2025-2030ро ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд ва ин низ барои дар амал татбиқ намудани он ҳадафҳо он вазифаҳое ки дар стратегияи рушди зеҳни сунъӣ оварда шудааст, барои амалӣ намудани он кӯмак мерасонад. бештари омӯзгорон таъкид мекунанд ки ҳангоми роҳандозии методҳои нав бо мушкилоти мухталиф рӯбарӯ мешаванд. масалан, на ҳамаи донишҷӯён барои омӯзиши мустақил ва худтанзимкунандаи рақамӣ омодагӣ доранд. баъзан сатҳи нобаробарии дониши компютерӣ ё набудани таҷрибаи кор бо забонҳои барномасозӣ монеа эҷод мекунад. барои рафъи чунин мушкилот, омӯзгорон курсҳои муқаддамотӣ, машғулиятҳои иловагӣ ва муҳтавои мусоид барои худомӯзиро роҳандозӣ мекунанд. аз ин рӯ таълими зеҳни сунъӣ танҳо омӯзиши фан нест. он низоми муттасили такмилдиҳии малакаҳои ҳам омӯзгор ва ҳам донишҷӯ ба ҳисоб меравад. барнома худаш маҷмӯи дастурҳое аст ки ба компютер дода мешавад барои амалигардонии мақсади мо мақсад мегузорем, ба компютер супориш медиҳем тариқи барномаи компютерӣ, коди барнома дар забони барномасозии муосир. вай фақат боз мегӯем ки зеҳни сунъӣ вай фақат
супориши моро иҷро мекунад. Супорише ки мо медиҳем бояд аз нуқтаи назари мантиқ, соҳаи тадқиқот, соҳаи амалӣ бояд асоснок карда шавад. Вай фақат гӯем ки супориши моро иҷро мекунад, тамом. Мо бояд мақсадҳои муайян дошта бошем, алгоритм ваёи муайян бошем ки айнан ҳамон ҷиҳати майнаи зеҳни инсона иҷро кунад. барои ҳамин дар ин ҷо мо бояд мақсадгузорӣ дошта бошем, супориши аниқ ба вай диҳем ва мо бояд нуқтаҳои санҷишӣ дошта бошем. Масалан, агар ки гӯем ки 2 дар квадрат 4 мешавад, вай фақат ба квадрат мебардорад. Не ки мо аниқ бояд аз нуқтаи назари карате ки вуҷуд дорад, мо бояд донем ки ҳамин барои қимати 2 квадрати 2-ра бояд 4 бурорад, куби 2-ра бояд ки 8 бурорад. вақте ки ба ҳамин мақсад мо ноил мешавем, дар ҳамон мақсад мо мегӯем ки мақсаду муҳтавои супориши зеҳни сунъӣ иҷро шуд. худи касби барномасозӣ як сухане ҳаст ки барномасоз метавонад рӯзҳои тӯлонӣ фикр кунад, лекин дар як дақиқа барномаи мошиниро, компютериро нависад. лекин барои он ки ана ҳамон барномаро мо нисбати мақсадҳои худ дуруст кунонем, ин муҳим аст. барномасоз ин ҷиҳатҳоро пурра ба инобат гирифта наметавонад. вай роҳҳо усулҳои самарабахширо ба вуҷуд меорад, код менависад ки вай ҳақиқатан ба мақсади мо мувофиқ аст. дилхоҳ барнома натиҷа медиҳад. дилхоҳ барнома муваффақ шудан ё ки ба даст овардан мумкин аст ки барномаи мо натиҷа диҳад. лекин ин натиҷа ба мақсаду мароми гузоштаи мо мувофиқ аст ё мувофиқ нест, ана ҳамин ҳаст муҳтаво вазифаи асосии зеҳни сунъӣ. дар сатҳи идоракунӣ ва банақшагирии стратегӣ, роҳбарияти донишгоҳ ба масъалаи тайёр кардани заминаи методии кофӣ ва муҳити мусоид барои омӯзиши интеллекти сунъӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. барои рушди пайвастаи кадрҳо ва устодон барномаҳои бозомӯзӣ, семинарҳои дохили донишгоҳӣ, ҳамкорӣ бо марказҳои байналмилалӣ ва ширкатҳои технологӣ амалӣ карда мешавад. тамоми чизе ки ҳозир аз ҷиҳати нуқтаи назари компютерӣ амал мекунад, ина мегӯянд ки низоми фоннейманӣ, сохтори анами воситаи техникира, аз он ҷумла камераҳои шумо, ҳамаи воситаҳои компютерҳои дар даст мо, телефонҳое ки дар даст дорем, ино аз сохтору низоми фоннейман ба вуҷуд омадаи ки ҳамино ҳам дар давраи набудани барқ вай шудан. Компютера лоиҳаша сохтан, ҳама чизша гуфтану худи компютер нест. барои чӣ? барое ки барқ вуҷуд надорад. хайн баъд ина ба як вае ки компютери аввалин солҳои 40 дар иёлоти муттаҳидаи амрико ба вуҷуд омаданд. баъд ана шахсиятҳои бузург гуфтем ки инҷа дана лебедев, масалан Чарлз Бейбиҷ, ин олими англис буд ки бевосита масъалаи анаму шикастани шифрҳода машғул буд, ки масалан ахбороти ҳарбӣ мегузарад, ино ба воситаҳои алоқа вая шахси зарурӣ расиданаш, ино дар роҳ вая нусхаша мегиранд, ана кишишта фикр мекунанд ки ин хабар чӣ маънои аслӣ дорад, яъне ки вай ба шакли махфӣ меравад. як ҷумлае меравад ки тамоман маънои дигар дорад, маънои ҳаёти ҳаррӯзаи моро дорад. ман ба донишгоҳ расидам, ё ки масалан мол ба бозор расид, ё ки мактуб ба шахси зарурӣ расонда шуд. Не ки ин маънои чуқури чӣ дорад? ҳарбӣ дорад, стратегӣ дорад, ки ина фақат ба воситаи дешифронӣ, алгоритмҳои махсуси дешифронӣ ҳастанд, ки ино ҳам дар даври худ дастовардҳои беназири зеҳни сунъӣ ҳисоб мешуд. баҳодиҳии эҳтиёҷоти таълимӣ, таҳлили мазмун ва натиҷаҳои фанҳо, таҳияи модулҳои электронӣ ва тарҷумаи захираҳои таълимии англисӣ ба забони давлатӣ аз ҷумлаи корҳои бунёдӣ ба шумор мераванд. омодасозии китобҳои дарсӣ, таҳияи курсҳои хурди модулӣ ва маводи омӯзишии интерактивӣ ҳоло низ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад.
дар донишгоҳи технологии тоҷикистон таҳсилоти фанҳои муосири рақамӣ аз ҷумла зеҳни сунъӣ ва робототехника дар сатҳи босифат ва амалӣ ба роҳ монда шудааст. донишҷӯёни факултети технологияҳои иттилоотӣ ва интеллекти сунъӣ дар заминаи сохтани системаҳои интеллектуалӣ ва лоиҳаҳои мураккаби рақамӣ фаъолона иштирок мекунанд, ки ин раванд онҳоро ба бозори меҳнати оянда мутобиқ месозад. яке аз донишҷӯёни факултети технологияҳои иттилоотӣ ва интеллекти сунъии донишгоҳи технологии тоҷикистон барномаи инноватсиониеро барои омӯзгорон таҳия кардааст, ки феълан дар худи донишгоҳ истифода мешавад. барнома ба омӯзгор имкон медиҳад мавзӯъҳоро мустақилона ворид намояд ва сатҳи дониши донишҷӯёну хонандагонро бо усули тестӣ ба таври рақамӣ арзёбӣ кунад. ин таҷриба нишон медиҳад, ки ташаббусҳои технологӣ метавонанд муҳити таълимро осонтар, фаъолтар ва самараноктар созанд. Я обучаюсь по специальности искусственный интеллект, и сегодня я бы хотел рассказать про свой проект, который предназначен специально для программистов. То есть этот проект предназначен для того, чтобы начинающие программисты или же продвинутые программисты начинали решать задания, связанные именно с их сферой. В данном проекте я активно пользуюсь искусственным интеллектом, и помимо всего прочего, данный проект был бы хорошо пригоден для студентов и школьников, для проведения всяких там олимпиад или же школьных занятий. Данный проект активно уже является в разработке 2 с большим месяца, и уже мы хорошо протестировали его среди нашего университета при помощи наших учителей и преподавателей. хусусияти дигари муҳими барнома дар он аст, ки он барои баргузории олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ дар дохили тоҷикистон имконияти воқеӣ фароҳам овардааст. пештар хонандагони тоҷик ба чунин чорабиниҳо асосан тариқи зум пайваст мешуданд, ки бо маҳдудиятҳои техникӣ рӯбарӯ буданд. истифодаи барномаи ватанӣ имкони ташкил ва идоракунии озмунҳоро дар сатҳи касбӣ муассир ва бевобастагӣ ба платформаҳои хориҷӣ муҳайё месозад. Более точная проверка всяких заданий и более точная аналитика данных. То есть данный веб-сайт может предназначаться для анализирования ситуаций и выявления задач для уровня студентов. То есть он может анализировать уровень их знаний и относительно них выявлять то, что им нужно изучить, или же наоборот, уже у них все является с этим хорошо, и изучить другие сферы или же направления. Есть как выявлены для всех, то есть общий круг, и есть, разумеется, индивидуальный круг тоже, который, если, предположим, какой-то преподаватель хочет для своего студента это подготовить, то он может отдельно с запросом администратора, то есть с одобрением администратора, создать специально отдельные секции, которые могут участвовать только его собственные студенты и там решать задания. ин таҷриба на танҳо намунаи амалӣ кардани донишҳои академӣ дар сатҳи донишҷӯӣ аст, балки нишон медиҳад, ки бо барномаҳои дурусту созанда метавон инфрасохтори рақамии миллиро тақвият бахшид. чунин ташаббусҳо барои таҳкими иқтидори инсонӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ дар тоҷикистон аҳамияти калидӣ доранд ва бояд аз ҷониби сохторҳои дахлдори таълимӣ ва илмӣ ҳавасманд гардонида шаванд. Уже на сайте заранее есть подготовленные задачи, а администраторы сайта могут еще добавлять задачи по мере роста пользователей сайта. И они разделены на всякие тренировочные секции. Каждая секция, у нее есть свое название и свой уровень. Уровень разделяется на 3 категории: легкий, средний и продвинутый. И если, предположим, пользователь только начинающий, то, разумеется, для него самым рекомендованным вариантом является легкий уровень для начинающего. И в этих секциях все разделено на свои главы. То есть первая глава, например, там будет работа базовые вычисления. Дальше идут, например, работа со строками, с массивами и со всеми прочими данными программирования. Относительно вот этих заданий как раз-таки можно выявить всю ситуацию и понять, насколько хорошо продвинулся в программировании тот или иной человек. дар равандҳои таълимиву таҳқиқотии донишгоҳи технологияи тоҷикистон ҷойгоҳ ва нақши лоиҳаҳои амалӣ ба таври назаррас вусъат меёбанд. донишҷӯёни фаъол бо истифода аз донишҳои назариявӣ ва таҷрибавӣ ба таҳияи маҳсулоти технологӣ машғуланд, ки на танҳо дар муҳити таълим, балки дар соҳаҳои дигар низ татбиқшавандаанд. яке аз чунин намунаҳои ҷолиб таҳияи камера робот аз ҷониби як донишҷӯи ихтисоси зеҳни сунъӣ мебошад, ки хусусияти фарқкунанда дорад.
дар ихтисоси системаи компютери ва интернет технологияҳо таҳсил менамоям. мо ҳамарӯза дар маркази муштараки Тоҷикистону Корея бо омӯзиши роботҳо машғул мебошем. Инчунин роботҳои ба монанди гурбаҳо ва дронҳое машғул мебошем ки чӣ тавр алгоритми чӣ тавр кор кардани ин роботҳоро мо меомӯзем. ин робот метавонад ҳайвонҳоро шиносад ва инчунин метавонад ҳангоми ягон ҳайвонҳоро бинад ва онҳоро сабт намояд. Инчунин метавонад дар байни ҳайвонҳои дигар метавонем онро ба таври камераҳои пинҳонӣ истифода барем ва ҳаёти ҳайвонотро мо ба сабт намоем. ин камера робот дар шакли ҳайвоноти ваҳшӣ омода гардида қобилияти пинҳон шудан дар муҳити табииро доро мебошад. дизайни он ба ҳайвонҳои кӯҳистонии минтақа монанд аст ки барои ба навор гирифтани рафтори табиии ҳайвонот дар муҳити зисти худ шароити беҳтар фароҳам меорад. аз ҷумла камераи ниҳонӣ ки дар шакли гурба тарҳрезӣ шудааст метавонад барои сабти ҳаёти ҳайвоноти нодири Тоҷикистон аз қабили бабри барфӣ, рӯбоҳ ё саги ваҳшӣ мавриди истифода қарор гирад. ихтирои дигар инчунин дрон мебошад ки дигар функсияҳое дорад ки ба монанди шинохтани инсон ва муайян кардани оташро инчунин дар сарҳадҳое истифода карда мешавад. Ба монанди метавонад душманҳоро шиносад ва метавонад ки танҳо ба одамоне кор нагирад ки онҳо ба система дохил карда шуданд ва ягон амалро иҷро намекунад ва ё ки бинад ки ҳамин одам бегона аст, барои ин хабар медиҳад ба администратор. хусусиятҳои муайян кардани оташро дорад ки дар ҷангалзорҳо истифода карда мешавад ҳангоми сӯхтор метавонад сӯхторро муайян карда хабар расонад. таҷрибаи мазкур на танҳо як лоиҳаи муҳандисӣ балки заминаест барои рушду тадқиқоти соҳавӣ дар самти биологияи муҳити зист ва экология мебошад. истифодаи ин навъи роботҳои камерадор барои олимон, муҳаққиқони табиат ва муассисаҳои ҳифзи муҳити зист имкони арзишманди омӯзиши ҳаёти ваҳширо бидуни халалдор кардани муҳити табиӣ фароҳам меорад. дар ихтисосе ки ман таҳсил карда истодаам, системаҳои компютери ва интернет технологияҳо, мо бо омӯзиши сохтани вебсайтҳо, веб-приложенияҳо машғул мебошем ва устодоне ҳастанд ки ҳамроҳи мо дар дарсҳои амалӣ ба мо ёрдам медиҳанд, ба мо дарсҳо медиҳанд ва инчунин мо ба ғайр аз оне ки мо дар донишгоҳ таҳсил мекунем бо курсҳои иловагӣ мо машғул мебошем. донишҷӯи курси чоруми факултети технологияҳои иттилоотӣ ва интеллекти сунъӣ донишгоҳи технологии Тоҷикистон барномаи омӯзишии ҷолиберо роҳандозӣ намудааст ки таълими фанни астрономияро ба сатҳи нав мебарад. барнома барои навомӯзон ва онҳое ки ба илми кайҳоншиносӣ маъруф доранд тарҳрезӣ шуда муҳити омӯзишии интерактивӣ ва фаҳмо фароҳам меорад. барномае ки ман сохта истода ҳастам, барномае ки ба ёрии он фанни астрономияро яъне ситорашиносиро омӯхта мешавад. Тоҷикистон пеш дар ҳамин соҳаи ситорашиносӣ бисёр чизҳоро кашф кардагиянд, бисёр чизҳоро открит кардагиянд ва ман мехостам ки ҳамин соҳа, ҳамин фан дар байни одамоне ки ҳамин завқ ҳавасманд ҳастанд омӯхтани ҳамин чизҳо барномае сохта ҳастам ки ба номи Сентаври, яъне гирем Сентаври, Проксима Сентаври мегӯянд, бо ин аз ҳама ситораи наздиктарини дар мо
аз ҳама ситораи бағайр аз худи офтоб ҳама ситораи наздиктарин ба мо ситораи Проксима Центаври мебошад ва номи барномаи ман ба номи ҳамон ситора мебошад, яъне Центаври. ин барнома бо истифода аз алгоритмҳои зеҳни сунъӣ имкон медиҳад ки корбар на танҳо маълумот омӯзад, балки бо худи система саволу ҷавоб намояд, масъала ҳал кунад ва аз зина ба зина сатҳи дониши худро биозмояд. ҷолиби таваҷҷӯҳ он аст ки барнома метавонад натиҷаҳои омӯзишро баҳогузорӣ кунад ва тавсияҳои фардӣ пешниҳод намояд. ана ин ҳамон барнома мебошад. Барнома аз чанд қисм иборат аст. Якум қисмаш хабар мебошад, яъне хабарҳои аз ширкати байналмилалие ки НАСА мебошад, аз онҷо хабарҳои ҳаррӯзаро дида мешавад ва омӯхта мешавад ҳамин рӯз чӣ гап рафта истодааст. Ва албатта қисми омӯзишӣ ки дарсҳо ҳастанд бо қисмҳо ҷудо шудааст. Қисми якум мисол шиносоӣ бо астрономия, яъне худи астрономия чист, ситорашиносӣ чӣ аст, барои чӣ мо ҳамин чиз дар мо лозим аст. Дар ин ҷо даромада дарсҳоро мешавад хонем ва маълумотро гирем. Баъди аз маълумот гирифтан як тест мебошад, яъне тесте ки санҷише ки ту худро санҷида метавонӣ ва санҷиш иҷа бо ёрии интеллекти сунъӣ мегзарад. Яъне интеллекти сунъӣ қати суҳбат карда, интеллекти сунъӣ савол ҷавоб мекунад ба ту ва ба ту метавонад гап занад ки ту чанд қадар ҳамин дарсҳоро аз худ кардагӣ, куҷоҳоро ту хубтар боз омӯз, агар дар ҳолати нагузаштани тест, нагузаштани санҷиш, кадом қисмҳоро бояд хонӣ, кадом қисмҳоро хушрӯтар бояд айзод кунӣ, кадом қисмҳоро хуб донистӣ, ҳамаи ба ту ҷавоб дода мешавад. Ва дар ҳолати гузаштани санҷиш ту қисми дигариро ҳам ҳӯй мекунӣ, яъне дигар қисм ки дар бораи системаи офтобии худмон мебошад ва сайёраҳое ки дар ҳамин система ҳаст, маълумотҳои пурратар ва дигар хел маълумотҳои чиқиртар мебошанд дар ҳамин соҳаи астрономия. Ва ҳама хел дарсҳо рафтан мегирад, аз чанд қисм иборат буда бо ёрии интеллекти сунъӣ ҳамин чизро омӯхта аз худ карда мешавад. тарҳи мазкур нишон медиҳад ки насли нави мутахассисони тоҷик ба талаботи замон мутобиқ шуда роҳҳои инноватсионии омӯзишро ҷустуҷӯ доранд. ин барнома мисоли равшани татбиқи омӯзиши шахсиятмеҳвар ва технологияи зеҳни сунъӣ дар фанни астрономия буда фазои таълимиро ҳам мукаммал мекунад ва ҳам ҷаззоб. аслан якум қисмоаш ин бисёртар умумӣ мебошад, яъне астрономия барои чист, мо чӯ ҳамин чизро аз худ кунем ва чӣ фоида мебиёранд ба ҳамин ҳаррӯза зиндагимон. Ва қисмҳо ки дуртар рафтан гирифтанд, яъне чиқиртар рафтан гирифтанд, мо чизҳои боле маълумотое ки оддие ки ҳар кас намедонад, мисол ҳамон маълумотҳоро аз худ карда олимоне ки дар ҳамин соҳа кашф кардагӣ ҳастанд ягон чиз, ҳамон олимо ҳам олимони аз тарафҳои Европа, ҳам олимоне ки аз худмон Тоҷикистону ва аз давраи қадим кашф кардагӣ ҳастанд, ҳамашон маълумотшон ҳамиҷа хонда омӯхта аз худ карда мешавад. Дар ҳоли кор кардааст, барое ки инҷо ҳозираш дар қисме ки интеллекти сунъӣ ба ту санҷиш мегзоранд до ҳамин қисма карда шудааст ва ҳоли қисме пайдо мешавад ки бо интеллекти сунъӣ на фақат савол ҷавоб, балки ту ягон чизи аниқро